салом тамошобинони гиромӣ, инҷо телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ гурӯҳи эҷодии барномаи раҳбараҳ омодааст боз ҳам ба сафар барояд ва ин навбат имкониятҳои мавҷударо барои сайёҳон дар масири душанбе кӯлоб рӯйнавор оварда манзури шумо мегардонад. Бояд гуфт ки барои расидан аз душанбе то кӯлоби бостон моро зарур аст тавассути шаҳрҳои ваҳдату норак ва ноҳияҳои данғараю восе наздики 200 километр роҳро тай намоем. умедворам дар ин масир моро ҳамроҳӣ менамоед ва аз имкониятҳои мавҷуда умуман ҷолибиятҳои масири мавриди назар баҳра мебардоред. рафтем. аз душанбе то кӯлоб роҳҳо ҳама суфтаву дорои имконияти хуби ҳаракат тавассути ҳама гуна воситаи нақлиёт. вақте шахс аз шаҳри душанбе берун мешаваду вориди шаҳри ваҳдат мегардад, ҳеҷ гумон намекунад ки дар сафар бо мушкиле дучор меояд. зеро шаҳри ваҳдат ҳам ба таври назаррас рушд намудаву шафати роҳҳо, дӯкону мағозаҳои зиёди маҳсулоти гуногун ва марказҳои хизматрасонии замонавӣ фаъолият мекунанд. як лаҳза ҳаминҷо истем. гузаштагони мо мегуфтанд ки вақте ба сафар баромадӣ ҳатман бо худ обу нон гир ва бояд либоси гарм дошта бошӣ. мо ҳоло либоси гарм дорем ва инҷо нону об мегирем ва боз сафарамонро идома медиҳем. баъди поён шудан аз автомобил чандин нуқтаҳои нонфурӯширо дидем ва назарамон ба дӯконҳое афтид ки он ҷо ҳам нон мепазанд ва ҳам онро гарм ба фурӯш мегузоранд. наздики яке аз дӯконҳо шуда бо кормандонаш суҳбат намудем. салом алейкум. خدا شما نغزید؟ سوز هستید؟ مونده نباشید؟ نونی گرم دارید؟ داریم. در همینجا آماده میکنید نون میپزید؟ در همینجا. دکانتون همینجا هستن؟ دکانمون همینجا. نانوای خانه. ما میتوانیم یک بار داخل رو تماشا کنیم طرز آماده کردن نان رو؟ مایلش. واقعا نانی گرمی توجیکی لذت دارد به قیاس. برای خریداری دیگر نامگوی محصولات هم مشکل نیست. از میوه‌جاتی در شفت راه به فروش گذاشته شده انگور گرفتیم و برای دسترس نمودن آب وارد مغازه دیگر شدیم. صحبت صمیمی فروشنده ما را بالیدرو ساخت و باورمان حاصل شد که دلخواه سیاح از جمله سیاحان خارجی با وارد شدن به شهر وحدت از مهمان نوازی تاجیکانه قناعتمند می‌گردند و من بعد با باوری به سیر تاجیکستان در نقشه خود برتری می‌دهند. این خوب است. از یک جانب در این زمینه ورود سیاحان به کشور بیشتر گردد، از طرف دیگر این عامل باعث می‌شود که سودای مال و محصولات افزایش یابد و سطح زندگی مردم باشد باز هم بهتر و خوبتر خواهد گردید. کمی دورتر از دکان و مغازه ها میدان پرچم بسا زیبا بنیاد شده و این مقدسات ملی در بلندی 50 متر پرتفافشانی میکند.
чунин майдон дар маркази ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ва ҳатто дар маркази ҷамоатҳои деҳот ҳам бунёд шудааст. майдони парчами давлатиро варзишгоҳи бузург, маркази адлия ва боз чандин иншооти замонавӣ иҳота намудааст, ки диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб мекунад. ҳайати эҷодӣ сафари худро раҳ ба раҳ идома додем ва тамошову суҳбати мо то даромадгоҳи нақби хатлон дар чанд мавзеи дигар баргузор гардид. боғу токзори тоҷикистон ҳосили фаровон дорад ва меваҳои шаҳрбори ин кишвари офтобрӯя диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб мекунад. салом алейкум. ин мевагиҳо деҳқонии худатон аст? боғ доред? себ, ангур? деҳқонии худатон аст? ин дулонаро аз куҷо меоред? ҷано фарзандон мечинад, шумо инҷо ба фурӯш мегузоред. нок чанд сомони аст? 1 килограмм метиҳед моба? хуб мешуд дар баъзе гӯшаҳо мева ва дигар намуди маҳсулот бо тартиби муайян ба фурӯш гузошта шуда савдогарон либоси шинами махсус ба бар менамуданд. гӯшаи деҳқон дар баромадгоҳи шаҳри ваҳдат. сайёҳон зимни гузар намудан аз ин масир ҳатман дар нуқтаҳои савдо, махсусан дар ҳамин мавзеъ боз меистанд ва бояд ба маданияти либоспӯшии тоҷикон баҳои хуб диҳанд. чунин бетартибиро дар ин нуқтаи савдои саридоҳӣ ки дар фосилаи начандон дур аз даромадгоҳи нақби хатлон ҷойгир аст мушоҳида намудем. ин ҷо бо вуҷуди он ки барои гузоштани меваву дигар маҳсулот ҷойи мувофиқ мавҷуд аст, савдогарон маҳсулоти худро берун аз он ва бетартиб мегузоранд. ин ҳам таъби касро хира месозад. сафари мо тавассути роҳҳои ҳамвору суфта ва нақбҳои дар ин масир бунёдшуда ки далели возеҳи рушди бемайлони мамлакат аст идома ёфт ва мо вориди шаҳри норак шудем. инҷо чойхонаи сайёҳ дар ҳудуди шаҳри норак. мебинем ки чӣ гуна хӯрокҳоро ба мо пешниҳод мекунанд. салом алейкум. саломат бошед. чӣ хӯрок доред? шӯрбо, гӯштбирён, моҳӣ. барои ман шӯрбо биёред. як чойи кабуд. Майли. ташаккур. бисёр болозад. сайёҳон метавонанд дар вақти сафар намудан тавассути ин масир ба ин чойхона, яъне чойхонаи сайёҳ ворид шуда аз ҳамин гуна хӯрокҳои болаззати тоҷикӣ
истеъмол кунанд. норак шаҳри дигари рушдкарда канори роҳи автомобилгарди интихоб гардида дар барномаи раҳбараҳ мебошад. инҷо таваҷҷӯҳи ҳар роҳгузар ба анор бештар аст. анори норак на танҳо дар шаҳри норак, балки дар тамоми ҷумҳурӣ ва берун аз он маъмул аст. аз таваҷҷӯҳи роҳбарияти ҳукумати мамлакат ба соҳаи сайёҳӣ ва зиёд гардидани сафари сайёҳон тавассути ин масир сокинони шаҳри норак хушҳоланду сарфароз. истиқболи гарму самимии фурӯшандаҳои сари роҳӣ ба мо боварӣ бахшид, ки дар ин ҷо сайёҳон аз меҳмоннавозии тоҷикона баҳравар ҳастанд. марҳамат ин анори норак дорем, худи аз химон боғи хидомон. меҳмонҳои хориҷӣ меоянд, афшураи оби анор мегӯянд, дар пешмон тайёр кунем, мо бинем, бичашем, мақсад ҳаловат барем. аноро рости гап аз 5 сом то 20 сомона нархиш ҳастай. леке бо харидоро биёнд муомила мекунем, бенаво нараванд, ки меоянд мехаранд, мо зиндагии мо ҳисоби ҳамиҳо меравад. рости гап мо ҳар саати 6 меоем то 6 бегоҳ ҳамиҷа кор фаъолият мекунем. дар ин ҷо гапа ростиш тамоми сокинон, тамоми меҳмонон, сайёҳон меоянд, аз ин ҷо афшураи оби аноро гирифта дигар давлатҳо бурда ҳамин ҷо истеъмол мекунанд. ба мо раҳмат мегӯянд, ки шумо беҳтарин меваҳоро барои мо муҳайё мекунед ва мо ин меваҳои худро пешкаши харидорон мегардонем, ки ҳамао аз мо ноумед нараванд, норизо набошанд. дар ин ҷо анорҳои мо хеле сероб ҳастанд ва шифобахш ҳастанд. инҳо дар хуни одам бисёр фоидаи калон доранд. ина марҳамат нӯшед, чашед. вале боиси таассуф аст, ки дар ҳамин мавзеъ чойхонаи зебои бо ҳунари кандакорӣ ороёфта ва басо диққатҷалбкунанда бунёд шудаасту фаъолият намекунад. хуб мешуд масъулин барои ба кор андохтани чойхона чораҷӯӣ мекарданд. боз як нақби зебои дигарро гузаштем ва вориди ноҳияи Данғара шудем. тавре ба ҳамагон маълум аст, ноҳияи Данғара дорои имконияти васеи рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ мебошад ва сокинон аз ин истифода намуда ҳамасола дар майдонҳои васеъ номгӯи зиёди зироати кишоварзиро кишт мекунанд. рамзи хушаи гандум дар маркази ноҳияи Данғара бозгӯи фаровонҳосилии зироати кишоварзӣ аз ҷумла гандум аст. ба забон овардани ноҳияи восеъ пеши назари кас қаҳрамониҳои восеъи боғайрат ва ҷасур меояд. ба ғайр аз ин, дар гузашта ҳудуди ноҳияи восеъи имрӯза макони роҳбарони хатлонзамин будааст. қалъаи ҳулбук, ки дар давраи беш аз 1200 сол пеш идораи давлат маҳсуб меёфт, имрӯз ҳамчун ёдгории нодири таърихӣ боиси диққати ҳар роҳгузар, бахусус сайёҳони хориҷӣ гардидааст. ман бо ҳамроҳии дӯстам Денис барномаи нуқта дар харитаро тарҳрезӣ карда истодем. мо дирӯз ба Душанбе омадем. мақсади асосиямон дидани ҷойҳои тарихӣ ва шоҳроҳи помири Тоҷикистон мебошад. мо дар ин ҷо сайёҳат намуда истодем ва тасаввуроти ғайриимкон дорем, ки 1200 сол пеш дар ин ҷо чӣ гуна будааст. чӣ хел меҳмонон, сайёҳон, подшоҳон гашту гузор намуданд. дар роҳ чӯпонҳо, гӯсфандонро дидем ва аллакай бо бозору меҳмоннавозии сокинон шинос шудем. дар таваққуфгоҳ бо сокинон вохӯрдем, ки моро сари миз даъват намуда хӯрок пешниҳод карданд.
با شرافت استقلال وطن و سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت سال 2003 در زمینه شهر هولبوک پایتخت دولتی خوتالان مؤسسه دولتی ممنونگوی تاریخی فرهنگی هولبوک سازمان داده شده و وظیفه ممنونگوی تاریخی فرهنگی هولبوک حفظ نگاه داشت و به جهانیان معرفی کردن این گنجینه بی‌نظیر ملت تاجیک می باشد. تحت سروری پیشوای معظم ملت هولبوک با روی خط پیشکی یادگاری های عمومی بشر یونسکو وارد کرده شده است. در سال 2016 هولبوک با شاه جایزه یونسکو مشرف گردید. اینجا خدمترسانی به سیاحان در سطح بلند به راه مانده شده است و این است که هر نفر با وارد شدن به قلعه هولبوک از تاریخ و تمدن بوی و رنگین ملت تاجیک برخوردار می شود. در پهلوی راست قلعه این هم در شفت راه آثارخانه هولبوک تاریخی فعالیت می کند. اینجا آثارخانه هولبوک است و در این آثارخانه نگاره‌های 6 دوره حیات و فعالیت تاجیکان که از قلمرو هولبوک پیدا شدند محفوظ نگاه داشته شدند و هر سیاحی که توسط راه اتومبیلگرد دوشنبه کولوب گذر میکند و به قلعه هولبوک توجه میکند به این آثارخانه حتما تشریف می‌آورد و از آثار نیاگان ملت تمدن آفرین تاجیک دیدن می‌نماید. اینک ما به مرکز ناحیه واسع آمدیم. بنا و انشاءات زیبا، مرکزهای سودای و خدمترسانی زمانوی، عموماً یک شهرک پیشرفته و دارای شرایط و امکانات خوب. اینجا شهرک هولبوک یا مرکز ناحیه واسع ولایت ختلان. حالا ما وارد گلگشت واسع میشویم. گلگشت مذکور در شفت راه دوشنبه کولوب بسا دقت جلب کننده بنیاد گردیده است. یادآور میشویم که گلگشت واسع در مرکز ناحیه واسع سال 2020 انیقترش ماه سپتامبر سال 2020 با اشتراک به واسطه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان مورد بهره برداری قرار داده شده است. از راه‌های سوخته گفتیم، از امکانیت‌های موجوده در مسیر و هم بعضی کمبودی‌های سری راهی را مشاهده کرده منظورتان نمودیم. بینندگان گرامی، در همین جا ما به پایان راه انتخاب نموده همون در برنامه نوبتی ره به ره رسیدیم و
инак вориди шаҳри бостонии Кӯлоб мешавем. бо шумо хайрухуш менамоем ва умед бар он мебандем ки бо барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мемонед. саодати зиндагӣ насибатон бошад.